ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ан маркҳои мошин роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумота дар ватсапи экранда роӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинҳои фурӯшӣ. дӯстон аз ҳастаи мерседесои Е-класс ҳастае, ки соли 2001 ҳастае роӣ кардам. ҳастаи опелои корса, ки аз территорияи Москва. ҳастаи опелои Вектора бе опел ду типи простой ва опел ду типи объёмни, яъне ки соткашам ҳастае, ки нархҳои арзон кардӣ. ва ҳастаи Kia K5 ҳастае, ки бо нархи арзон сайстаёни зур аст. дӯстон азиз, Hyundai Porter ҳастае, ки мошини бокаш ҳастае. Мерседесои сечка объёмни ва сечкаҳои простой бо нархи арзон ҳастае. ва ҳастаи трактори фурӯшӣ ҳастае, ки срочна. дӯстон азиз, ҳастаи Lexusҳои солҳои 2007-8 ҳастае. дӯстон азиз, ва ҳастаи мақсад ки Camry 2 ҳастае ва мошинҳои советскӣ ва дигар маркаҳо, ки нархҳои арзон кардем, мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ва курси имза бошад 103 сомонӣ ҳастае, курс камтар фуромад. кадоме ки мошини фурӯшида дар ватсап роӣ реклама мекунем, мо бошад навор ҳасан мекунем, марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки аз Москва ба Тоҷикистон бор равон кунанд ва намедонанд ба ки муроҷиат кунанд, ба шумо тавсия метиҳем компания якаи Нозима, ки грузоперевозка якаи Нозима, ки таҷрибаи чандсолаи корӣ доранд. борои шуморо аз территорияи Москва қабул мекунанд ва ба самти Душанбе, Ваҳдат, Дисор, территорияи шаҳри Нав, территорияи шаҳри Бохтар, Калхозобод. дӯстони азиз, мақсад Абдурахмони Ҷомӣ, территорияи Вахш, Сарбанд, Кӯлоб, дӯстони азиз, территорияи Восе, инам хеле ҳамадонӣ, ҳама тарафҳо варда мерасонанд. хоб мақсад ки шумо айноми канали мо салом расонен. хоб шахсоне ки 800 кило боло бор дорад, рафта худашон мегиранд. дӯстони азиз, ва ҳар се рақамошо рақамҳои дастӣ кор мекунанд. ҳар сешта ватсап доранд. Рақамҳои Россия, якта рақамҳои Тоҷикистон. ина компания боварӣ, компания грузоперевозка якаи Нозим ҳар ҳафта рейс доранд. ба шумо тавсия метиҳем, марама дар мақсад ки айноми канали мо салом расонед, рақамошон метавонед нависед, ба шумо тавсия. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае, дӯстон, срочна ҳастае, ки Mercedes Е-класс, яъне компрессор, соли парюшаш 2001 сол ҳастае, ки сӯифореш бензин, гази евро-4 дорад. объём мотораш 2 литра, коробкаш автомата, ҳолати мошини баъдрон беҳтарин мошин мегӯяд, идеални состояние. хоб дӯстони азиз, мақсад ки ҳуҷҷатош мегӯяд 1 сола ҳастае, утилизатсия мегӯяд дорад, балонош мегӯяд дӯстони азиз 80% ҳастае, ходовой мегӯяд соз, алиш ба ягон мошини Corolla Ducati. мошин состояние беҳтари чихӯлакҳои кожани фасод задаги монитор задниками сусу ҳама чиз монитори Android тае. нархи мошина мегӯяд 45 000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. нархи мошини сумаки 45 та боз муомила мешавад. алиши ба Corolla Ducati, ҳамин хел вариант доштае. ҳуҷҷат, утилизатсия, балон ҳамаш нав. хоб ин ҳамин рақамҳои Россия, ки рақамҳошон 24 соат кор мекунад. дар рақамҳошон ватсапам дорад, ин мисол ки плюс 747, ин ҳамин хел рақамҳои Россия. дӯстони азиз, рақамҳои дастишона ва ватсапам доранд. шахсоне ки агар варианти алиши бошад ба Corolla 2 маълумот пешкаш кунед. шахсоне ки сумаки мегиред, занг занед, маълумот бо маълумотча гиред. мошинам краскашам беҳтарин, маълумот занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B ҳастае баъдро, ки Opel ду тип, соли парюшаш 1995 ҳастае, ки сӯифореш газ, бензина, 1.6 мотори простой. дӯстони азиз, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошин мегӯяд утилизатсия мегӯяд кардагӣ ҳастае, 1 сола ҳуҷҷат дорад, 4 та балон мегӯяд нав ҳастае, моторуш мегӯяд нав мегӯяд кардагӣ ҳастае, нав мотор ремонт кардагӣ ҳастае. дӯстони азиз, 8 моҳи дигар ровна мегӯяд ҳуҷҷат мондагӣ ҳастае, коробка соз, мотор соз, ходовой соз. дӯстони азиз, салоншон тозакай, Opel ду типи B, ду типи простой. дӯстони азиз, мошин созае. нархша мегӯяд 29 000 мегӯем, бо арзон ба муомила мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтарда. хоб нархи мошин 29 000 сомон ҳастае, савдо муомилаш дар назди мошин. хоб рақамҳои дастишон ҳастае 14 ва рақамҳои ватсап кор мекунад, рақамҳои тистершон ва рақамҳои дигариш 0729, инашам рақамҳои дастишона ҳардушон кор мекунад. оид ин мошин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволот зиёдтӣ бошад, дар рақамҳошон занг занем, ба шумо фаҳмода метиҳам ва арзона мекунам. хоб дӯстони азиз, агар шумо ҳам хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед, ягон хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул барои реклама кардан, барои фурӯшӣ, марамат метавонед ки дар рақамҳои болобуда 2020 сурат маълумоти ҳамои хонаи заминаи мошина роӣ кунед, мо реклама мекунем.
лайк азан наворот охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Corsa ҳастаи баъдрон ки Opel Corsa ҳастаи қарор дорад дар шаҳри Санкт-Петербург ҳастун аз яне ки дар Россия ҳастаи ҳам фурӯшӣ ҳам алишӣ ба мошино ки дар Тоҷикистон буда ба Opel хечи бигирам хеле мошино кати алиш мешавад. Opel Corsa соли барои 2000 сол ҳастаи ки сӯзишвориш бензини хӯлияи моториш 1 литраи коробка механикаи мошин мега беҳтарин ҳолат дар мошин эконом надӯстон азиз. 1 дӯстон азиз бензини хӯлӣ катияй. Мошин кам расход, кузовистон азиз камтар кор дорад дар навор маълума камтар кузовиш на ипараш кор дорад. Мотор соз, коробка соз дорад, ҳуҷҷат дорад, страховка дорад, вин-коди, вин-код номерош ҳамаш азиз ҳаста хонда мешавад. Мақсад ки вин-кодаш ҳам хонда мешавад. 4 дӯстон баллонои зимни мегар нав дага аста хадавои мегар миёна дӯстон азиз. Нарушка харидесин берун камтар кор дорад ва дӯстон азиз як гранатша мегар алиш кардан накунем гранатш мегар ами 1500 рубл места мега гранатша алиш бегирем хеле расходоша гуфтага ёбшим. Дигар мошини суд аста. Нарша мегад 160 рубл мегем бо муомила мегад мекунем ва мошина ниҳол қарор дорад дар Санкт-Петербург азиз. Ягон мошиное ки Opel хечбек дар Тоҷикистон бошад мегад ами Opel хечбек ам хеле вариантҳо кати алиш мекунем мегад дар Тоҷикистон буда ин мошин дар Санкт-Петербург ами хеле вариантҳо дӯстон азиз. Алиш ба мошини Тоҷикистон буда Opel кати. خب сумаки 160,000 рубл бо муомила дорад. Дар рақамошон рақамои Россияи промои кор мекунад. Дар рақамошон WhatsApp ҳам дорад. 160,000 рубл бо муомила нархи арзон. 2000 сол бензини хӯли 1 мошин беҳтарин ҳолат. Марҳамат занг занед ки вариантҳои алиши пешкаш кунед. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи баъдрон ки як тайга ҳастаи Opel Vectra B дути сотка яъне ки объёмниш. соли барои 1999 ҳастаи ки сӯзишвориш газ бензинаи мотори 1.16 ҳастаи коробка механикаи ҳолати мошини баъдрон беҳтарин мошин хай камтар дар сурати хеле хира омадаги мошин мегад сайсияниш зуи бада яъне ки Opel Vectra B сотка яъне ки объёмни. дӯстон азиз мошин мегад задни камера мисол монитору панитор майтафон балдуш ҳолати кори салон тоза ки ҳуҷҷатҳои мошина ки бучдаги ҳастаи нархи мошина арзон гуфта нархи мошин 33000 сомон аст. боз мегад агар харидори конкрет набошад муомила мешавад. яъне мақсад ки Opel Vectra сотка дути объёмни 33000 сомон аст. боз муомила дорад ва қарор дорад дар ноҳияи ёвои нами рақамҳои дастӣ соҳибшуни рақамҳои мегафон промои кор мекунад. дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд. خب шахсоне ки мехариданд объёмни тоза мақсад ки арзон кати занг зани маълумотои пураша аз соҳибашон гирем. мошина фақат як ҳуҷҷат мекунем ҳай кадам мегирем. дигар маҷош 100% марҳамат метавонем занг занем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон ки Kia K5 беҳтарин састения. Kia K5 соли барои 2014 сол ҳастаи ки сӯзишвориш бензини хӯлияи моториш 2 турбоаи коробка автоматаи ҳолати мошини баъдрон беҳтарин ҳама ҷош кор мекунад ҳама чӣ дорад яъне фулай. 9 моҳи дигар дӯстон азиз танировка дорад. 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ ҳастаи 4 та баллон 80% хадавои кардагӣ. хоб задни камера дӯстон азиз мақсад ки передни камера хулоса мошин ҳамаи наворотора дорад. ҳамаи наворотораш кор мекунад. электропакет кондитсионер мақсад мултирул ҳама чӣ обшин мақсад ки мошин фулай ҳамаи наворота дорад. ҳама ҷош ба кор мекунад. нархи мошина мега 118000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем агар боша харидор ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисорда. 118000 аст. боз муомила дорад. якумаш рақамҳои дастӣ 1107 рақамҳои дастишон кор мекунад. дуюмаш рақамҳои дастӣ ахираш 53 инашта WhatsApp доранд. рақамҳои 1107 кор мекунад ва рақамҳои 3355 инашта WhatsApp-и хӯлияи мошин кӯчни салон беҳтарин ҳолат сайсияни зурибадай. мошин мақсад ки дасти як одам нагаштага ай номерошам бо фасон дӯстон азиз. хоб оиди мошин шумо ягон маълумот хоҳед ягон саволои зиёдӣ барои харидоро фақат дар рақамошон занг занед дар WhatsApp-шон нависед. фақат илтимос харидор беҳуда мегӯяд нораҳат накунед. мошин ҳайёра ягон компютер ба қадду қоматшам зурай сайсияни зурибад 118 муомила савдош дар назди кафоти мошин. марҳамат дигар маълумоти пураша аз рақамошон гиред. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастаи баъдрон ки американка иеле ҳамин хелай мошине ки нархи ахиша нархи арзон. Toyota Camry 2 американка соли барои 2007 сол ҳастаи ки сӯзишвориш бензини хӯлияи объём мотора 3.5 литраи коробкаш автоматаи сайсияни мошин мега созай. мошин беҳтарин ҳолат дай. дӯстона танировкаш мегад 6 моҳи дига ҳастай.
خب ماشین коробка суд аст, мотор суд мегӯяд, кондитсионер, дигар чизои лозимӣ, инам хали свету. Нархи мошина мега 79000 мегӯям, нархи ахирша дига ягон сум арзон намешавад. Нархи мошин 79000 сомон аст, муомила намешавад, ахири нарша. ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Дӯстони азиз, мошини американкаи Eli ҳаст. Рақамҳои соҳибшон дар пойни видео, рақамҳои WhatsApp, шахсоне ки мехарем марамат занг занем, маълумотро гирем. Сега мошина дига маълумотро нагуфтам. Нашод ҳуҷҷатша утилизация нагуфта, фақат 6 моҳ тонировка, номерош транзит, марамат. Одамое ки ҳамин наворо тамошо дорен, лайкира занед, фаромӯш накунед. Одамое ки мисол мошини фурӯшӣ дорен ё ки хона, замин, квартира дар рақамҳои болобуда 20 рӯй реклама мекунем. ва кадоме ки дар ҳамин навор мошини маъқулӣ ки наёфта бошад, чӣ маркаи мошин ба шумо дар кора нависем, пешкаш мекунем. ва дӯстони азиз, шумо ҳам мақсад ки навори моро подписааш кунед, я лайктона дар ин дорем барои раҳмат, барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Mercedes-Benz C-Class сечка. соли бори 1694 аст ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 8 литра, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега 4 электропакет, мотор сӯз, дӯстон, коробка сӯз, 4 чашкош мега пуштаги варид надорад, балнош ҳамаш нав. нархи мошина мега 35 та мегӯям. бо ҳақиқати чун гап мезанем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе, сечкаи прасотсони азиз, 35 та дар назди капоти мошин бо муомила доштаем. нашод ҳуҷҷат дида шуда, ягон чиз гуфтагӣ нестам. ин ҳами рақамҳо мегафони соҳибшон, ахираш 0106. шахсоне ки мехарен ягон савол дошта бошед, оида мошин фаҳмидам, занг занем ва шумо фаҳмонда метиҳам. навора то охираш тамошо кунед ва подписааш кунед. раҳмат ба дастгир. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, Lexus RX серияси аст ки соли бори 2007 сол аст. сӯзишвориш газ, бензин, мотораш 3.5 аст, коробкаш автомат, ҳолати мошини бадрон беҳтарин мошин мегӯяд, сайстяниш зури бадай. нашод дӯстон, тонировка ҳуҷҷат, ягон чиз гуфтагӣ нест, барои мехтон мепурсем. кондитсионер, электропакет, балонош ҳолати кори, салоншам тоза каста, мошин соза тоқа суми хӯрад. дӯстон азиз, алиш намешавад. нархи хуб мондаги мегӯяд, срочно сум дар кора. нархи мошина мегӯяд 94000 мегӯем, бо муомила мегӯяд мешавад. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи дастрас мегӯяд, омода мегӯяд бинед, маъқул шид, арзон мекунед. 2007 сола бензини газ 94000 сомон бо мақсад ки савдо мешавад. ина рақамҳои 89, рақамҳои соҳибшон, маромат занг занед, маълумотша гирем. дӯстони азиз, одамое ки мошини фурӯш дорен, сразу роҳи дар WhatsApp реклама мекунем. одамое ки мошин харен, дар комментари нависен, пешкаш мекунем. касе ки мошин наёфт, нависе комментари, мо пешкаш мекунем. мегзарем ба наҳум трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст дӯстон, срочно трактори MTZ-81. соли бори 26 мегӯяд 2013 сола трактора, ҳолаташ мегӯяд беҳтаринай, дар ҳолати хуби техникае мегирӣ, фақат корта пеш мебарӣ. нархша мегӯяд 130000 сомон аст, бо мегӯяд конкретна муомилаи хуб мега дора савдо мешавад. трактора ниҳол қарор дорад дар шаҳри Бухтада, дига маълумот додагӣ нестам. 2013 мегӯяд мақсад арзон мешавад, ҳолаташ беҳтарин. хоб кадоми дақиқаи маъқул аст ки мехарен, рақамош аст дар пойни видео 44, маромат занг занем, маълумотша гирем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. грузовой Hyundai Porter аст бародарон, ки мошини боркаши Hyundai Porter. соли бори 26 2002 сол аст ки ҳолаташ мегӯяд нахадо аст, нархаш 45000 сомонӣ. ҳама ҷош мегӯяд 100%, неки нашод ҳуҷҷатша ягон чиз нагуфтам. қарор дорад дар ноҳияи Нуробод ва фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ. барои харидоро бо муомила мешавад. ина кадоме ки дар кор аст Hyundai Porter, аз рақамош аст мегафон 39. шахсоне ки мехарен, занг занед, маълумотша гирем. сега маълумотои мошин кам аст, барои ҳамин бо занг занед, маълумотша пурсем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. бо ятаи дига аст бародарон, ки Mercedes-Benz C-Class аст ки сечка бо нархи арзон срочно. соли бори 1695 аст ки сӯзишвориш газ, бензин, мотори 8 литра, коробкаш автомат, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон, мошина ҳолаташ на зури зур, на беҳтар, ҳолати миёна мега соҳибшон, коробкаш автомат дай. хоб камтар мега мошин кор дорад, мега дига маҷош мега нахадо аст, ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд буҷтага аст, утилизация мегӯяд надорад, мошин камтар расход дорад. нархи мошина мегӯяд 25000 мега соҳибшон ва бо ягон сум арзон мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 25 та муомила савдош дар назди капоти мошин. ин ҳами рақамҳои ва видеои соҳибшон аст. ахираш 0006. ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ, маромат занг занед, пурсем.
одамое ки мошини фурӯшдори худам ки реклама кардан дар рақамҳои болобуда 2020 WhatsApp, imo, Telegram зад рӯйкӣ реклама мекунем. одамое ки дар навор наёфтед мошини маъқуле дар комментарӣ нависед ки чӣ маркаи мошин ба шумо лозим аст пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.